дар Тоҷикистон ҷасади маҳбусони заҳролудшударо таҳти тадобири амниятӣ ба хок супориданд. Мақомот ба журналистон ҳаққи ҳузур дар ин маросим ва суҳбат бо мардумро надоданд. Тақрибан ба ҳамин шева субҳи 8 июл ҷасади аксар зиндониҳои фавтида дафн карда шуд. Ҳалокати 14 зиндонӣ, ки ба гуфтаи мақомот сабабаш заҳролудшавӣ аз ном будааст, вокунишҳои мухталифе ба бор овард. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бояд ташхисро мунтазир монд. Ба эҳтимоли ғолиб фарзияи мақомот дар бораи он ки маҳбусон аз ном заҳролудшуданд аз ин аст ки ба онҳо ҳангоми интиқолёбӣ ҳеҷ хӯроки дигар дода нашуд. Оинҳол Бобоназарова, раҳбари созмони ғайридавлатии Перспектива плюс мегӯяд, ба иттилои вай барои нигоҳубини ҳар як зиндонӣ дар кишвар аз буҷа дар рӯз 10 сомонӣ ҷудо мешавад. ин одамон барои ҷинояташон муҳлат гирифта буданд. онҳо бояд аз ҷониби ҳукумат ҳимоят шаванд. онҳо мебоист баъди ба охир расидани муҳлат ба озодӣ мебаромаданд. наздикон мунтазирашон буданд. ҳолати ба амал омада баёнгари ин аст ки онҳо ҳимоят шуда нестанд. бино ба изҳороти сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи Тоҷикистон 7 июл баъд аз он ки яке аз зиндониҳо ба маҳбусони дигар 3 дона хлебро тақсим кард, онҳо заҳролуд шуданд. воқеа замоне рух дод ки корвони мошинҳои махсуси зиндонҳо 128 маҳбусро аз зиндонҳои Хуҷанд ва Истарафшан гирифта ба маҳбасҳои Душанбе, Норак ва Ёвон интиқол медод. тафсилоти заҳролудшавии маҳбусонро дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед.